Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Бозитеҷи 01. Рӯзи бозии 11-ро аниқ кардагем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем дӯстони азиз, ҳамин видеода яктай лайк гузошта мешавад, ҳамон лайкҳоро бизанед ки то ки ҳамин видео паҳн бишавад ва видеоро то охирша тамошо кунед, то ки хабардор шед. Кадоме хабардор нест, бозии 11 рафтаистад дар канали Бозитеҷи 01. обши 50 та приз дорад. Призоша номбар кунам ки 3 та шоҳҷоиза мошинай, 2 та опели астраҷие ки дар навор шумо дидестен, як таи дига лада приора. Мошинот дар беҳтарин ҳолат қарор доранд. 20 таи дига 5000 рублаи русӣ мешавад, баъд 27 таи дига 2000 рублаи русӣ. обши даи бозӣ количествои билет 2800 дона билетай ки нисфи зиёди билетҳоро уже фурӯхтагем. нархи билет арзон ба ҳама дастрас аст. Як дона билет 350 рублай, 3 дона билета 1000 рубла гирифта метавонед. Ай Тоҷикистон дӯстони азиз 50 сомони тоҷикӣ мешавад. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои Сбербанк ҳамин номерода привязанай ба номи Меҳроб мебурояд. як одам то 100 билет ҳам гирифта метавонад. 10 билет гирифтим, мо як билети дига шумода падарка равон мекунем. тарзи билет гирифтан осон аст. дар ҳамин картаи Сбербанк маблағи билет, чанд билете ки мехоҳӣ мегирӣ, чекша дар WhatsApp роӣ мекунӣ, номи билета интихоб мекунӣ, мо шумода электронни билет нависта равон мекунем ва шумо иштирокчии бозии 11 мешед. насиб бошад бозии 11 ҳинами 10 феврал соати 18:00 ба вақти Москва дар канали Бозитеҷи 01 финалаш мегзарад ва маълум мешавад ки насиби наи шоҳҷоизаҳо кияд. агар билет надошта бошӣ, агар билет ҳам дошта бошӣ, яктаи дига добавид кунед, шанси хитона зиёд кунед, мумкин ки ба як пули ночис шумо соҳиби ҳамин шоҳҷоизаҳо мешавед. ба ҳаматон бурдборӣ раҳмат барои дастгирӣ беҳтаринтон.